ҳафтаи гузашта гурӯҳи эҷодии мо силсилаи барномаҳои биёед ба қатарро бахшида бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё 2023 шурӯъ кард ва дар бораи варзишгоҳҳо ба шумо маълумот дод. имрӯз ба қароре омадем ки дар бораи варзишгоҳҳои боқимонда ба шумо дар ин барнома бигӯем. яке аз варзишгоҳҳои қадимтарини давлати қатар варзишгоҳи байналмилалии халифа аст ва бо номи варзишгоҳи миллӣ низ маъруф мебошад. ин варзишгоҳи бисёрҳадафа дар шаҳри давҳаи қатар пойтахти он ҷойгир шудааст. номи ин варзишгоҳ аз номи халифа бин ҳамад олисонӣ амири собиқи қатар маъво гирифтааст. варзишгоҳи байналмилалии халифа мисли дигар варзишгоҳҳои қатар барои ҷоми ҷаҳонии соли 2022 тағйироти зиёде дидааст. варзишгоҳи байналмилалии халифа дар 5 километрии ғарби маркази давҳа дар паҳлӯи кемп-спея ҷойгир аст. ин варзишгоҳ бори аввал соли 1976 кушода шуд. соли 1992 бошад дар ин варзишгоҳ ҳамаи 15 бозиҳои 11-умин ҷоми халиҷи форс баргузор гардид ки қатар аввалин бор дар он пирӯз омад. соли 2005 қабл аз бозиҳои осиёи соли 2006 мақомоти қатар тасмим гирифт ки ин варзишгоҳро бозсозӣ ва васеъ кунад. дар натиҷа иқтидори ғунҷоиши он аз 20 000 ба 40 000 расонида шуд. паҳлӯҳои ғарбӣ ва шарқии варзишгоҳ бомпӯш ва ду тарафи он ҳамчун минбаре барои оташ афрӯхтан дар маросими ифтитоҳии бозиҳои осиёи соли 2006 истифода шуд. пеш аз таъмир дар соли 2005 варзишгоҳ асосан барои футбол истифода мешуд. баъдан ба дигар намудҳои варзиш аз ҷумла варзиши сабук низ муҷаҳҳаз гардонида шуд. дар ин варзишгоҳ чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сабук дар моҳҳои сентябр ва октябри соли 2019 гузаронида шуд. варзишгоҳи байналмилалии халифа соли 2011 бозиҳои ниҳоии ҷоми осиёро мизбонӣ кардааст. дастаи мунтахаби қатар се вохӯрии худро маҳз дар ҳамин ҷо баргузор намуд ва аз дастаи мунтахаби ӯзбекистон бо натиҷаи 2-0 мағлуб гардида кувайт ва чинро бо натиҷаи 3-0 ва 2-0 паси сар гузошт. аз соли 2011 ба варзишгоҳи байналмилалии халифа хати тиллоии метрои давҳа хизмат мерасонад ва мусофиронро ба истгоҳи спорт сити мебарад. дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 8 вохӯрӣ дар варзишгоҳи байналмилалии халифа доир шуд ва яке аз онҳо вохӯрӣ барои ҷои сеюм бо ширкати дастаҳои мунтахаби хорватия ва мағриб аст ки бо пирӯзии дастаи мунтахаби хорватия бо натиҷаи 2-1 анҷом ёфт. тақрибан ҳар сол дастаи мунтахаби бразилия бозиҳои дӯстонаи худро дар ҳамин варзишгоҳ мегузаронад. мунтахаби қатар ҳам ин варзишгоҳро дар вохӯриҳои санҷишӣ мавриди таваҷҷӯҳ қарор медиҳад. дар варзишгоҳи байналмилалии халифа бозии байни дастаҳои қатар бо чин, амороти муттаҳидаи араб бо гонконг, гонконг бо эрон, урдун ва баҳрайн, арабистони саудӣ бо умон баргузор мешаванд. дастаи мунтахаби тоҷикистон бозии охирини гурӯҳиро дар варзишгоҳи ҷосим бин ҳамади шаҳри райён мегузаронад ва 22 январ футболбозони лубнон меҳмони тими тоҷикистон қарор мегиранд. ин яке аз вохӯриҳои тақдирсози ҳарду даста хоҳад шуд. аслан гурӯҳи эҷодии мо дар гурӯҳи А дастаи мунтахаби кишварро бартар аз Чину Лубнон медонад. аз ин бармеояд ки ин варзишгоҳ такягоҳи мо хоҳад шуд. варзишгоҳи шайх ҷосим бин ҳамадро варзишгоҳи Асади қатар ҳам меноманд, зеро дастаи Асад бозиҳои хонагии худро дар ин ҷо баргузор менамояд. варзишгоҳ дар шаҳри Ар-Райён мавқеъ гирифтааст. тими миллии қатар низ бозиҳои худро гоҳе дар ин ҷо паси сар мекунад. он соли 1974 сохта шуда бо номи марҳум ҷосим бин ҳамад бин абдулло ас-Сани ки соли 1921-1976 умр рондааст номгузорӣ шудааст. варзишгоҳ ду маротиба аз нав таъмир карда шуд. аввал дар соли 2004 барои оғози ҷоми халиҷи форс, баъдан дар солҳои 2009-2010 барои оғози ҷоми осиё 2011. варзишгоҳ барои 15 000 тамошобин муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва барои меҳмонони баландпоя ҷои махсуси нишаст дорад. варзишгоҳи ҷосим бин ҳамад дар шарқи наздик маҷмӯаест ки барои иқлими гарми қатар мутобиқ сохта шуда ба манзумаи инноватсионии ҳавокашӣ муҷаҳҳаз шудааст. 6 бозии марҳилаи гурӯҳӣ ва ҳамаи 4 бозии плей-оффи ҷоми халиҷи форс 2004 бо назардошти финал дар варзишгоҳи мазкур
гузаронида шуд. Дар даври ниҳоии бозиҳои осиёии соли 2006 мунтахаби Қатар бар тими Ироқ дар ин варзишгоҳ бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуда барандаи ин мусобиқот гардид. дар варзишгоҳи Ҷосим бин Ҳамад бозиҳои мухталифи байналмилалӣ бо ширкати тими миллии Қатар баргузор мешаванд. дар варзишгоҳ се бозии марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё 2011, як бозии чорякфинал ва бозӣ барои ҷои сеюм гузаронида шудааст. ҳанӯз мухлисон дар ёд доранд, ки 29 марти соли 2011 дар ин варзишгоҳ бозии дӯстона миёни тими миллии Қатар ва тими миллии Русия доир гашт, ки бо натиҷаи мусовии 1-1 хотима ёфт. таърих гувоҳ аст, ки соли 2016 вохӯрӣ барои суперҷоми Италия низ дар ин ҷо гузаронида шуд. дар ҷоми Осиё варзишгоҳи Ҷосим бин Ҳамад бозиҳои гурӯҳи Тоҷикистон, Лубнон, Ӯзбекистон, Сурия, Австралия ва Ироқ Ветнамро ба оғӯш хоҳад гирифт. шумо сулфа шудед ва он на танҳо шуморо нороҳат мекунад. шарбати Брамисол сулфаро рафъ, нафаскаширо озод, хушкии гулӯро бартараф мекунад. худи оне ки сулфа набуд. хоҳед ки сулфа бартараф шавад дар ҳол, ба шумо ёрӣ медиҳад Брамисол. варзишгоҳи Аҳмад бин Али дар шаҳри Ар-Райёни Қатар сари роҳи Духон ҷойгир шудааст. дар ин варзишгоҳ мунтахаби Австралия бо Ҳиндустон нахустин шуда бозии худро дар ҷоми Осиё баргузор менамоянд. агар қисми зиёди варзишгоҳҳо дар забони арабӣ бо стад оғоз шаванд, пас ин варзишгоҳ бо номи зебои арабиаш Малъаб Аҳмад бин Али садо медиҳад. он тақрибан дар 9 километраи шимолу ғарб аз маркази Ар-Райён бино шудааст. дар ин варзишгоҳ клуби футболи Ар-Райён бозиҳои хонагии хешро барпо менамояд. варзишгоҳ бо номи Аҳмад бин Али Олисонӣ, амири Қатар, аз солҳои 1960 то 1972 номгузорӣ шудааст. дар давраи бозиҳои ҷоми ҷаҳони Қатар ин варзишгоҳ, ки соли 2003 эъмор шудаасту 21282 ҷои нишаст дошт, дар соли 2015 вайрон карда шуд. варзишгоҳи нави Аҳмад бин Али дар Ар-Райён дорои иқтидори 45032 ҷои нишаст аст. ин варзишгоҳ аз варзишгоҳҳои ҳаштгонаест, ки дар ҷоми ҷаҳони футбол соли 2022 дар Қатар истифода шуд. ифтитоҳи варзишгоҳ ба 18 декабри соли 2020 рӯзи миллии Қатар рост омад. дар варзишгоҳ 4 бозии ҷоми араб дар соли 2021 гузаронида шуд. бозии суперҷоми Туркияро соли 2021 ин варзишгоҳ ба оғӯш гирифт. пас аз анҷоми ҷоми ҷаҳон ҷои нишасти ин варзишгоҳ ба 21 000 баробар хоҳад шуд. варзишгоҳи Алҷануб қаблан ба номи варзишгоҳи Алвакра маълум машҳур буд. онро 16 майи соли 2019 ифтитоҳ карданд. ин дуввумин варзишгоҳест, ки ба ҷоми ҷаҳон пас аз варзишгоҳи байналмилалии Халифа омода шудааст. Алвакра қароргоҳи расмии бошгоҳи футболи Алвакра аст, ки дар он бозиҳои Лигаи Ситораҳои Қатар баргузор мешаванд. ин варзишгоҳ 40 000 мухлис мебарад. аз шаҳри Давҳа 22 километр дуртар аст. дар моҳи декабри соли 2020 варзишгоҳи Алҷануб бозии ниҳоии Лигаи Қаҳрамонони Осиёро ба оғӯш гирифт. дар варзишгоҳ 6 бозии ҷоми араб дар соли 2021 гузаштааст. маҷмӯаи варзишӣ дорои як толори бузург, ҳавзҳои шиноварӣ ва санаторияву маркази савдо мебошад. ба нақша гирифта шудааст, ки дар варзишгоҳи Алҷануб мактаб, толори арӯсӣ, треки велосипедронӣ, аспсаворӣ ва пойгоҳҳо, тарабхонаҳо, бозорҳо ва толорҳои варзишии дигар баъди ҷоми ҷаҳон бунёд карда шаванд. ҷои нишаст аз 40 000 ба 20 000 коҳиш дода хоҳад шуд. дар варзишгоҳи Алҷануб дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон бо Австралия, Фаластин бо Амироти Муттаҳидаи Араб, Малайзия бо Урдун, Кореяи Ҷанубӣ бо Малайзия гузаронида мешавад. варзишгоҳи шаҳри илмӣ бо номи Истад Ал-Мадина Ал-Илмия як варзишгоҳи дигаре дар Ар-Райёни Қатар аст. варзишгоҳ дар ҳудуди якчанд шаҳракҳои донишгоҳӣ дар макони маорифи бунёди Қатар мавқеъ гирифтааст. пас аз ҷоми ҷаҳони футбол варзишгоҳ 25 000 ҷои нишастро барои истифодаи дастаҳои варзишии донишгоҳӣ нигоҳ медорад. 3 сентябри соли 2020 дар варзишгоҳ аввалин бозии расмии Лигаи Ситораҳои Қатар баргузор шуд. варзишгоҳ тақрибан 7 километр шимолу ғарбии пойтахт шаҳри Давҳа мавқеъ гирифтааст. 40 000 ҷои нишаст дорад
ба он лақаби алмос дар биёбонро мансуб донистанд. шояд алмос ҳам бошад. аз ҷои воқеа дар ин барнома хоҳем гуфт. варзишгоҳ бо 20% масъулияи сохтмонии табиӣ бунёд шуда аз нигоҳи экологӣ устувортарин дар ҷаҳон аст. дар моҳи майи соли 2019 ба варзишгоҳ рейтинги 5 ситорадори ҷаҳонӣ дода шуд. варзишгоҳ бозии аввалини ливерпулро дар даври нимниҳоии чемпионати ҷаҳон байни клубҳо охири соли 2019 мебоист истиқбол гирад, аммо бо сабабҳои пайдо шудани ноқисиҳо гушоиши варзишгоҳи Education City то аввали соли 2020 мавқуф гузошта шуд ва баъдан 15 июни соли 2020 он бозгардид. соли 2020 дар варзишгоҳи Education City бозиҳои минтақаи шарқӣ ва ғарбии Лигаи Қаҳрамонони Осиё гузаронида шуданд. дар бозиҳои ҷоми Осиё бозии аввалин бо ширкати дастаи мунтахаби Эрон ва Фаластин барпо хоҳад гашт. ин варзишгоҳ ҳамчунин дар бозиҳои гурӯҳӣ вохӯрии байни мунтахабҳои Эрон ва Аморот, Арабистони Саудӣ ва Таиландро истиқбол мегирад. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи нахустини худро дар соли 2024 ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистон ва Осиё аст. ҳар ҳафта дар ҳамин рӯз ва ҳамин соат барномаи моро интизор шавед. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед.